صادر نمودن جنایت و با راه غیرقانونی روزگارداری خواستن، دست تمام دراز نمودن به مال و اشیاء مردم، بر عوض حیات و سلامتی دیگران، جمع‌آوری دارایی، تصرف و طمع‌جویی خاص نفران است که از تاثیر نفس، اراده و خصلت انسانی را از دست دادند. همیشه در خاطر باید داشت که پایدیواری چنین رژه روزگارداری نااستوار بوده، عاقبت آن سرخمی در جامعه و گرفتار شدن به نفرت مردم است. تفصیلات جنایتی مخصوصاً وزنین آدمربایی و طمع‌جویی را منظور می‌داریم که در نتیجه چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی کارمندان شعبه منطقوی ریاستی مبارزه بر ضد جنایت‌های متشکل وزارت کارهای داخلی در ولایت سوت آشکار و به قید گرفتند و واقعیت داشتن گفته‌های ما را تصدیق می‌کند. در نتیجه بررسی سریوقتی عریضه شهروند بوبجانов ایلهامجان گمانبار شوندگان رحمتов رحیم و جان موصوف رحمتов بهرام دستگیر و به جوابگیری جنایتی جلب گردیده حالت صادرشوی جنایتی مخصوصاً وزنین پیشگیری کرده شد. در جامعه نفرانی هم هستند که با جرم بی‌ارادگی و تنبلی از کسب و کار شایسته رو تافته و فکر و اندیشه خویش را پایبند درآمدی مفت کردند. آنها راهی را انتخاب نمودند که عاقبتش نه سربلندی و زندگی شایسته انسانی بلکه افسوس و پشیمانی و پستی و شرمندگی خواهد بود. رحمتов رحیمجان عبدالحمیدович соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи ноҳияи бобоҷон ғафуров ҷамоати деҳоти ҳайдар усмон кӯчаи раҳимбой раҳматов ҳавлии рақами 37 истиқоматкунандаи ҷамоати ҳайдар усмони ноҳияи бобоҷон ғафуров раҳимҷон раҳматов ки бо ақлу тавони хеш натавонист барои рӯзгори худ маблағи ҳалол ба даст орад, роҳи найрангу тамаъро пеш гирифт ва хост бо ин васила соҳиби даромади муфт шавад. бо ин мақсад ба фаъолияти ҳамдиҳаи худ соҳибкор ва тоҷири бозори баракат боқӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров илҳом бобоҷонов чашм ало кард. шояд гумон дошт ки даромади бо машаққат ба даст овардаи нафари ӯро марҳами ҷон мешаваду муфту осон зиндагиашро пеш мебарад. барои расидан ба мақсади худ раҳимҷон раҳматов нақшаи пешакии ҷиноятро омода сохт ва дар ин амали ношоиста ҷияни ноболиғи худ баҳром раҳматови 17-соларо ҷалб намуд. аз рӯи нақшаи пешакӣ барои моҳирона амалӣ намудани ҳадафи ҷиноятӣ ва бо мақсади бо найрангу таҳдид тарсондани соҳибкор илҳом бобоҷонов ва бо роҳи тамаъҷӯӣ аз ӯ талаб кардани маблағи калон гумонбаршуда раҳимҷон раҳматов пеш аз ҳама хост худро дар симои корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ намоиш диҳад. аз ин рӯ ба сехи дузандагии сарбоз воқеъ дар маҳаллаи 20-уми шаҳри хуҷанд рафта барои худ либоси низомиро фармоиш медиҳад. ҳамзамон шаҳодатномаи қалбакии хизматӣ омода намуда шиша ва чархаи автомошинаи хешон низ ки тамғаи BMW 525 рақами давлатиаш 5811 NN02 мебошад бо мақсади пинҳон кардани изи ҷиноят сиёҳ мекунад. нақши кишидан ки худо ҳамин шахс аз маҳалла болотар шахс номаш илон будим фамилияш намедонам ҳамин нақша кардем ки гирем онҷо барем пулашо ай кунем шаҳаташ куда пул гирем. барои чӣ маҳз ҳамон нафара интихоб кардед? барои он ки баракат кор мекард бизнесмен пул дорад барои интихоб кард. якам ба назди ман омад гуфт ки як кор ҳай ки бар эвазаш $2000 метиҳам гуфт. ман пурсидам ки чӣ кор аст. якам гуфт ки як шаҳрванд аст ки номаш иломидӣ мебошад онро дастгир карда аз ӯ пул металабем гуфт. дар идомаи тарҳи кашидааш раҳимҷон раҳматов ҳамзамон аз автомошинаи тамғаи ваз 2106 ки моли хешовандаш буд рақами давлатиашро канда бо истифодаи скотч ҳарфҳои онро тағйир ва ба автомошинаи худ насб менамояд. барои пинҳон кардани чеҳра бошад онҳо ниқоб истифода мебаранд. оинаи балони мошина ҳаминҷо сиёҳ кардагӣ шумо худатон сиёҳ кардед? я худатон будед? охирошмаи ҷаноб камтар ёрдам буд. киси коши сиёҳ кард бо ёрии ранг oynaهای ماشینم آینه‌های شیشی ماشینم با همراه پلانکه سیاه کرد و به من گفت که
به من شبکه‌های سیاه رو نشان داد، ماسک‌های سیاه رو نشان داد، گفت که با همین ها ما کار رو شروع میکنیم گفت. و سنه 26 روز سه‌شنبه بود. مکان گفت که به مغازه سرباز را که در محله 20 جایگیر است و من فرموده بودم که انجام نظام حربی امان رو من فرمانده گران بیا گفت و من رفتم گران آمدم و باز روزی پنجشنبه مکان به من گفت که فردا روزی جمعه ساعت 6 کار را آغاز میکنیم گفت. شهروند الهام‌الدین را دستگیر میکنیم گفت. санаи 29 январ баъди омода намудани ҳолатҳои содиркунии ҷиноят ду чеҳраи тамаккор раҳимҷон ва баҳром раҳматовҳо тавассути автомошина бо мақсади содир намудани ҷиноят ба назди маҳалли зисти соҳибкор илҳом бобоҷонов омада интизори сайд мешаванд. вақте соҳибкор бо автомошинаи худ тамғаи мерседес бенз аломати қайди давлатиаш 0100 NO02 аз хона баромада ба самти бозори баракат равона мешавад, раҳимҷон раҳматов ӯро пайгирӣ намуда ниҳоят дар мавзеи автостансия ба он наздик шуда бо нишон додани шаҳодатномаи қалбакӣ аз ӯ талаб менамояд ки автомошинаро боз дорад. соҳибкор илҳом бобоҷонов бо дидани шаҳодатнома ва либоси низомӣ раҳимҷон раҳматовро корманди сохтори қудратӣ ҳисобида мошини худро канори роҳ боз медорад ва ба назди автомошинаи ӯ меояд. бо талаби низомии қалбакӣ соҳибкори бехабар аз асли воқеа ба курсии пеши мошин мешинад ва дар ин ҳол шарики ҷиноии раҳимҷон раҳматов ҷияни ноболиғаш ба хотири тарсонидан бо даст аз қафо роҳи нафаси ӯро буғӣ мекунад. аввал маргат кардам мошинаш ки буд мерседески онам маргат кардам нафаҳмид баъд сигнал додам оинша ки шуд баъд мудассирӣ нишон додам гуфтам дид надид ман надидам ва як чиз бигирифт ва мошин ки рафта пешаи бисодӣ будаш баромада омад ҳам мошина дид хелакалайка ва пеши мошина омда шиш این ماشین رو داشت و به ماشین ما آمد. مکان در نقش کار به من گفته بود که او رو ترساندن دکا از گردنش قبیدن دکا گفته بود و اون وقتی که در ماشین شیش من مکان اشاره کرد من با دستم از گردنش سخت محکم داشته شدم. آخرهای ماهی январ از خانه برآمده به طرف کار روانه بودم که در راه خوجان غفوروف شخص نامعلوم با ماشینی BMW خود را کارمندی میلیسی معرفی کرده مرا با ماشین خود سوار میکند به سمت نامعلوم گرا میبرد. бо ҳамин қисмати аввали нақшаи ҷиноии бадхоҳон ба қабли амалӣ гашт, яъне сайд ба даст омад ва акнун мебоист ки соҳибкорро аз мақсади ғаразноки худ огоҳ намоянд. бо ин ният раҳимҷон раҳматов ки чеҳраашро барои эҳтиёт бо сарпӯшу ниқоб пинҳон карда буд худро корманди милитсия муаррифӣ карда ба илҳом бобоҷонов мегӯяд ки гӯё номбурдаро бо гуноҳи ҳамроҳ буданаш ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ дастгир намудааст ва бояд ӯро ба шӯъбаи корҳои дохилӣ дастрас намояд. соҳибкори ба доми таҳдид афтода дар ҳоли ногвор мемонад, вазъи саломатиаш бад мешавад ва хоҳиш мекунад ки ба курсии қафо нишинад. пас аз гузаштан ба нишастгоҳи ақиб ба сари ӯ сарпӯши сиёҳ мекашанд ва тибқи маслиҳати пешакӣ ҷониби маҳаллаи 14-15 шаҳри хуҷанд равона мегарданд ва дар як ҳавлии сохтмонаш нотамом қарор мегиранд. дар ин макон раҳимҷон раҳматов ба илҳом бобоҷонов матни хусусияти террористиву экстремистӣ доштаро ки пешакӣ омода намуда буд медиҳад ва ӯро маҷбур мекунад ки бо овози баланд онро хонад. ин ҳолатро бошад шарики ҷиноии ӯ ноболиғ баҳром раҳматов бо воситаи телефони мобилӣ сабт мекунад ва бо таҳдиди он ки ин наворо дар шабакаи YouTube паҳн мекунанд аз ҷабр дида маблағ талаб менамоянд. илҳом бобоҷонов барои халосӣ ёфтан аз зулми ҷиноятпешаҳо маҷбуран ба талаби онҳо розӣ мешавад. як хоне буд ки буд нишида буд ба ҳамонҷо ба мошин макон даромад ба ман гуфт ки аз берин назорат кун гуфт. ман беринро назорат кардам ва онҳо суҳбат кардам дар дини мошин. $30,000 гуфтем, баъд $20,000 гуфтем. ин манба вазъин мекунад. сони варақа хонд, баъд гуфтам гӯш кунам. алагу варақа хонди гуфтам, агар
$12,000 ببرید. بعد یه گفت نوشتن 7,000 8,000. بعد گفتم این 10,000 روزی شد. خیلی من گفتم مالش پول بیار گیر ویدیوی مدل میکنم پیش حد بره. $1,500 در دستم بود. تیام قبول نکردن. من گفتم بر من وقتی توم پولی کلان بروی من. کمتر بها وقت دادم. ниҳоят ҷинояткорон себкорро ба мошин савор карда ба назди муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ меоранд ва аз ӯ талаб мекунанд ки маблағи мувофиқашударо санаи 29 январ соати 24 назди истгоҳи комбинати шоҳибофии шаҳри хуҷанд ба онҳо дастрас намояд. қасди ҷиноятии нафарони бадхоҳу бадният дучеҳраи тамаккор раҳимҷон ва баҳром раҳматовҳо бо мусоидати милитсия амалӣ нагашт. баъди озод шудан аз дасти ҷинояткорон илҳом бобоҷонов худи ҳамон рӯз ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аниқтараш ба шӯъбаи минтақавии раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд вобаста ба ҳодисаи ба амал омада муроҷиат намуд. дар доираи чорабиниҳои оперативӣ адолат тантана кард ва ҳарду қаҳрамонҳои манфии ин воқеа ки мехостанд маблағи муфт ба даст оранд дастгир шуданд. برای چی جنین بودگتون رو با جنایت جلب کرد؟ برای اینکه اعضای عائله بود من گفتم همین نقشه کشیدیم و گفتم بیرون نمیبرد برای همون همه جلب کردیم برای این جنایت. یعنی چی وعده داده جمع؟ من گفتم پول گیریم میخوای کمک میتیم میخوای گام میگیره اگه چی میگیری خیلی. дар баробари ҳифзи саломатӣ ҳимояи ҳуқуқу озодӣ ва моликати соҳибкор кормандони милитсия тавонистанд ҳолати бадномкунии мақомоти давлатиро пешгирӣ ва эътибору нуфузи мақомоти корҳои дохилиро ҳимоя намоянд. зеро қасди афроди дар ҷинояти махсусан вазнин гумонбар бо истифода аз либоси низомӣ ва шаҳодатномаи сохтакоришуда содир намудани ҷиноят пеш аз ҳама доғ овардан ба фаъолияти мақомот буд ки ба мақсад нарасиданд. айни ҳол нисбати боздоштшудаҳо дар асоси талаботи ду моддаи кодекси ҷиноятӣ бо аломатҳои моддаҳои 133 қисми 2 бандҳои авазе одамрабоӣ бо маслиҳати пешакӣ ва ғарази шахсӣ ва 250 қисми 2 бандҳои б ва в тамаҷҷӯӣ бо истифодаи зӯроварӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва тафтишоти пешакӣ идома дорад. тобиши дучеҳраи тамаккор ва оқибати рафтори онҳо ки имрӯз дар курсии айбдорӣ нишастанд нишонаи он аст ки каҷрафторӣ ва аъмоли ҷиноятӣ ҳеҷ гоҳ омили осуда зистан нест ва нахоҳад буд.